бар асари тарма дар ноҳияи айнӣ 3 нафар ҷони худро аз даст доданд. Ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулода, ҳодиса дар мавзеи Кумарғи боло наздикии корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин Кооператсия 19 бегоҳии рӯзи 10 март рух додааст. дар натиҷа 3 нафар аз кормандони ин ташкилот Хурсанмурод Халифаев, як сокини 51-солаи ноҳияи айнӣ, Муҳиддин Бадалови 40-сола ва Муҳриддин Ҳасанови 33-сола ҳарду сокинони ноҳияи Шаҳринав зери тарма монда ҳалок шуданд. ба гуфтаи кумита, ҷасади фавтидагон бо кӯмаки кормандони корхонаи муштарак аз зери тарма берун кашида шуда ба мақомот супурда шуд. дар Кумарғи боло як кони тилло мавҷуд аст ки Тоҷикистон онро бар ивази сохтмони нерӯгоҳи барқӣ ба ширкати чинӣ дод. Çay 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 zinde oldu, xərgə xana yoxdur.